ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстони азиз, дугунои меҳрубон, хоҳаракҳои қадрдон, подписчикҳои ба қадру бо хушсухан, ҳаматона хушомадед мегӯм ба канали худам ва умедворам ки ҳаматон хубу саломатен. пеш аз видеора сар кардану қирқири ҳамин миксера баровардан мехостум ба моҳи шарифи рамазон ки пагоҳ моҳи шарифи рамазон ай ҳамата табрик бигӯм ва худо кунад ки ба соли моҳи дигар ҳамамон соқ саломат бирасем ва идора бигзаронем. иншолло ки аз худо умед дорум ҳамамон ба сари баланд ба қувват ба чусту чолокӣ рамазона мегзаронем. иншолло аз худованд умед дорум ва идам мегзаронем. худо қувватмон бута бо баъди ид шашяк меган чӣ меган шашрӯза рӯзара мегирем худо хоҳад иншалло. ва чӣ гуфтанем хоҳаракҳои азиз, дугунои меҳрубон, дар ҳамин моҳи шарифи рамазон лайка дареғ надорем, комментариҳои хуба дареғ надорем, подписатсия кардана ҳатман дар канали мо фаромӯш накунед ва умедворам ки дар ҳамин моҳи шарифи рамазон иншолло ки лайку комментариҳои хубу беҳтарин мешавад. асобина лайку подписчик. агар шумо набошед каналҳои мо пеш намеравад. агар шумо набошед мо мисол ютубам намедироем. вақтам нест барои ютуб дуромадан. рости гап хаями қайкия ки мегем ки каналомон насӯза иқа меҳнат кардем иқа чӣ кардем, ҳарчанд ки аудиториям пастам бошад ман намехоҳам ки каналам маҳкам шавад. як бор маҳкам шид дилам сӯхт. рости гап хеле даводав кардам, хеле меҳнат карда будам дар ин канал. эфирҳо мегзарондем, видео мепартофтем. хай умедворам иншалло лайк мегира, подписчик меояд иншалло. ва ҳаматон як бор дигар ба моҳи шарифи рамазон табрик мегӯм. ва гуфтаним имрӯз видеора ман сар мекунам аз пухтани торт. ман фақат ҳамин торт пазӣ овораем. ҳозир сар мекунем барои пухтани торт. ҷамо торти мо моҳу ситора ҳай, яъне ба торти ма ба рамазон бахшидани, яъне ки моҳу ситора. худованда ки то охири рамазона ба қувват бошем. чашмон фақат моҳу ситораву офтобу рӯшаниро бибина. илоҳи омин. ва сар мекунем аз пухтани торт. ва албатта ҳамамон медонем ки ба торти мо чӣ дар кораи ҳозиро ма последнее время фақат шир медозум, равған медозум камаки. барои чӣ? барои он ки шир чӣ хел мекунад, хеле вай мекунад. ҳаст ягон вақт мепазӣ хеле ягон ҷош мекана вай бисквитит, ягон безеб меояд, ягон хай ягон чӣ мешавад. ин шир намемонам бисквит бреза вақте мепазиш форма қолаб мегириш, ягон ҷош дар танаи қолаб мечаспа ё ягон вай мешавад. хай ҳар чӣ шуданаш мумкина. барои ҳамин ман ҳозир последнее время шир медозуму равған медозум. камака ки ҷа 100 миллиграмма ҷа 25. хай гӯё 2 қошиқ бигин. 2 қошиқ зиёдтарак ва равған. ва албатта ки шакар, разрихлитель, орд, какао, тухм ва рола бозӣ мекардагӣ миксерҷон. мегзарем ака ба пухтани тайёр намудани хамира. ҳозир мо хамирмонро тайёр мекунем. дугонои азиз, шумо ба чӣ кор бор машғулем? дар ин моҳи шарифи рамазон чӣ ҳол дорем? ба чӣ тайёриҳо машғулем? чӣ мепазем? ҳатман дар комментария нависем. интизори комментариҳои хубу беҳтарини шумоем.
тхмо агар майда боша ма 6 та ё 7 та медозам. агар ин як порсишда 5 тухми калон боша 5 та меравад. ма бисёр вақт дадем вай медозам. 6 та медозам. тухморо бини қамайда майда акай. барои ҳамин 6 та медозам ё ки 7 та медозам. хай миксер карданда мекушам ки овозиш на сари шуморо вайрон кунад, на сари худмо. надгоно результати 6 тухм. 7 6 тухм мегум, результати 7 тухм. ин миқа баланд шид. ак тамом дига миксера чӣ намекунем. сартона вайрон накарда чира куштум видеоро. хай дугунои азиз, ҳозир акн меравем ба орду разрыхлители какао юра чӣ кардан. ман ира чанд этап қати мепазам. ира як бора намепазам ҳамаша. кам камаки анамихел дугуноҳо. дугунои азиз як чира фурӯмӯш кардам. ба худо фақат амида ёд мезанам. ханда мегирад. и чай разрыхлитель қади ванилина медозам озир. як чира фурӯмӯш кардам. фақат мегум дар видео мегум. ба худо ёд мебирояд. дар як видео я бор як намедонам занак буд мард буд зан буд. хай биям деҳқонӣ гап занам. занак буд мардак буд. хай ба фамилияи мардакӣ буд. навист апа шумо дар ҳамин видеоҳотон шумо занако гуфт дар ҳамин видеоҳо баромад мекунед чӣ гап намезанед. грамматика қатӣ яъне ки ака адабӣ. хоҳар додар дугонаи ту хоҳари додари. охир ки ман дар деҳот калон шидам. дар деҳот калон шида бошам. ман айгиҷо чӣ гап занам, адабӣ гап занам. ман дар байни ман инҷа конкретно гап мезанам ки ман дар байни вай калон шидам. чӣ мегӯянд? халқи ови гарм. дар байни халқи ови гарм, дар байни халқи ғарм, дар байни ҳар миллат калон шидагим. рости гап ҳар миллат дар мо деҳоти мо ҳар миллат ҳаста. роған медозем. гапа бо дигар сикунам. ҳар миллат буд дар мо ваи мо дар деҳоти мо дар қишлоқи мо ге мешава вай буд. ҳар миллат ҳаста. баъд ҳамон қати ҳамон ҳар миллат ки истоди лавзи ҳамон қати гап мезанем. қати ғармиё гап мезадем. ғармӣ қати огармиё бо ба лавзи худам гап занам, ба лаҳҷаи худам гап занам. бо чӣ менависта бошам? хай зани деҳотӣ мо хай дар деҳот калон шидам. деҳқонӣ гап мезанам. деҳотӣ будум деҳотӣ гап мезанам. ман намегӯям ки ман шаҳриям ё ки чиям. алҳамдулилло хай дар шаҳр таваллуд шидам. не ки ман намедонам 7 сола будам 8 сола будам. падари раҳматиам дар деҳот хона харид. деҳот кӯчидем омадем. хай дар ҳамон деҳот калон шидам. чӣ бигӯм дигар? деҳотӣ гап мезанам. ман када гап мезанам. ман гуфта наметонам. охир вақте ки натонӣ ягон ҷой хай кори чӣ биравим можна. ягон кори дипломатӣ бира, ягон муаллима бошӣ можна. охир ман муаллима набошам. ман як зани деҳотӣ. хел ман када гап зада наметонам. зинда бошам ман хай намехад дугонаҳо намехади гапҳо менависанд. яхел подписчик набуд ва ягон тамошобин буд. чӣ буд? хай чӣ вай нест ҷои вай нест. нависта ки шумо ҳамин занакҳои блогер. ман блогер намегӯям. ман блогери чиям? блогер одамое ҳаст ки миллион чанд миллион просмотру подписчик доранд. мо блогери чием ҳозир? дар армия мегӯям ки моли
духем дед нестим. хай ин намехад касе биде да ҷавобу ответ гирифтӣ. ман зани деҳотӣ ҳастам. ба лаҳҷаи худам ягон рӯз мегӯм баромад кунем, ба лаҳҷаи худам, ба лаҳҷаи падарим гап занам. ку чӣ менависанам бо мо хамирмона омода кардем. ака мепаземш. духовкамон гирёнай. формаи хамирмон тайёрай. ҳозир мереземш. кам камаки мепазем. ду бор ё се борда ман мепазам, мегирамш амира. дугонои азиз, духтаракои хушрӯ, ина бисквитҳои мо омода шиданд. ина сета шуд. ака ҳозир мо бояд ёра крем кунем. هو رسول الله محمد هو حبيب الله محمد هو الشفاء والجاه وخير خلق الله هو رسول الله محمد هو حبيب الله محمد هو الشفاء والجاه وخير خلق الله يا إمام عيشة أنا بهداك يا سيد الصقلين ساكن في روحي وقلبي وادعي وأقول يا ربي أنول شرف رؤياك وأوصف لنا حبي هو رسول الله محمد هو حبيب الله محمد هو الشفاء والجاه وخير خلق الله هو رسول الله محمد هو حبيب الله محمد هو الشفاء والجاه وخير خلق الله هو رسول الله محمد هو حبيب الله محمد هو الشفاء والجاه وخير خلق الله يا إمام دوستان عزیز، بعد تورپزی بود دویده کرده خرید رفتن. خرید کردگی رو نشون میدیم. وقتی یک آدم دفعه میدوی طرف میدوی و طرف بانی کهی مالی بعد بازار میکنیم. خریدی برای رمضان. برای کودکان شیرینی یوشن شیرینی چیسناک یا خیراتون راتون نزد میدن کودکان یا برای بالای ستار با چیپس همه میساک با درینگ томатный сок, яблочный сок, хлеб, шир, руган, ош тупа, оши борик, бугро, иш лобия, ишам тайёрай.
творога и ай творог ма ҷирғот мезанам. тухм, сир, гӯшти рай гирифтам. устуғондор барои шӯрбо кардан. шӯрбо мекунем. кӯдако воқан устуғон дӯстдошта нағз намебинанд. хай гирифтам ам хай. гӯшт доштам бо и помидор, и ови буратино. ай магазини чӣ гирифтам? туркову русӣ. ҳам магазини туркия, ҳам русӣ. буратино. нағз мекунем. овои давраи кӯдакии мо. уксус. Так. макарон. бо чӣ гирифтем? маска, сливочный, зелень, укроп. колбаса барои завтраки кӯдакон. сабзи барои салати сабзигӣ мекунем. бисёр кӯдакон нағз мебинанд. инам хариди имрӯзаи мо дугонаҳои азиз. шумо чӣ харидед дар амазон? як чиз дигар фаҳмид кардам. ина вай тақво меган чӣ меган ами вақти соати рамазон? хай бада комментария нависен ки чӣ меган. ба фикрам ки тақвои рамазон меган. ай мағозаи туркӣ додам. инаме як хариди саросимаки мо буд. барои корум бисёрай пухтапаз барои кушодани рамазон, барои ифтор даводав бисёрай. торт ма кардам. баъди торт давида када мағоза рафтам харид кунем. оз як насиб боша бо айпаи корои дигамон.